ассалому алайкум бинандагони азиз ва подписчикони муҳтарам, хуш омадед ба канали Молбозори Хуҷанд. Бародарон, мо имрӯз тасмим гирифтем мувофиқи ваъдагӣ буқачаҳои Гренфорд барои фурӯш пешкаши шумоён гардонем. Бародарон, масъалаи хурду хӯрок, саломатиш иншоалло 100%. Доставка бошад дар тамоми шаҳри ноҳияи Тоҷикистон ташкил карда мешавад бе ягон мушкилӣ. синни солуш бошад бародарон аз 8 моҳа то 11 моҳа мебошад бародарон. ва нархи онро бародарон баркаш 65 сомонӣ гуфтестам. боз муомила дора. Аз номи канал гап занем, боз арзонтар мекунам. ва як чиро ногуфта намонам ки бародарони азиз, кадоме ки дар канали мо меҳмонанд, ҳатман лайк ва подписасаро фаромӯш накунед. иншоаллоҳ молҳои беҳтарин, молҳои хеле зотӣ ҳамин канал мебарад бародарон. ҳатман лайк ва подписасаро фаромӯш накунед. зинда бошем бародарон, тамошои хуб. ҳатман занг бизанед.